дуруд ҳамватанони гиромӣ, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясея ёробун, Фарзонаим нида. Дар ин барнома дар бораи иқтисоди Корея, яъне экономикаш маълумот медиҳам. Hyundai, Deo, албатта ки Samsung, смартфонҳо, автомобилҳо, ҳама намуди сохтмонҳо, электроникаҳои имконпазир, SK, CG, GS, Lotte, хизматрасониҳои маҳсулот, дорухонаҳо, биотехнология, киштсозӣ, меҳмонхонаҳои барҳаво, хариду фурӯш тариқи онлайн магазинҳо, мегакорпоратсияҳо. Ин ҳамаро бузургтарин конгломератҳои мегакорпоративӣ, ки бо гардиши чанд миллиард долларӣ мебошад, муттаҳид сохтааст. Ва муҳимтар, ин ҳама дар як давлат пайдо шудаанд, ки дар муддати 50 сол тавонистанд муаррифгари давлати худ Кореяи Ҷанубӣ шаванд. Аҷибаш ин аст, ки онҳо аз Африқо дида қашоқтарин давлат буданд ва тавонистанд дар муддати 50 сол аз 0 ба миллиону триллион бароянд. Аммо чӣ тавр дар ин қадар муддати кӯтоҳ? Аҷиб аст. Пас меравем. Кореяи Ҷанубӣ, ки ман зиёда аз 9 сол аст зиндагӣ карда истодам ва ба чашмони худам дида истодам, ки ҳеҷ кишварҳои камбизоат натавонистааст, ки дар ними аср, яъне дар муддати 50 сол тавонад яке аз давлатҳои пешсафони иқтисоди ҷаҳонӣ ва технологияҳои муосир шаванд ва кореягиҳо тавонистанд тавоноии худро афзоянд. Дар тӯли 60 соли охир экономикаш ин қадар пешрафта истодааст. Бо вуҷуди ин мардумаш гузаштаи худро фаромӯш накарданд ва анъанаҳои худро ҳамчун қадимтарин фарҳанг ва шахсият нигоҳ медоранд. Дар боғчаю мактабу донишгоҳҳо гузаштаи худро, фарҳанги худро ҳамеша дарс медиҳанд. Ҳеҷ гоҳ шарм намекунанд, баръакс фахр мекунанд. Ин яке аз пешравии онҳост. Баъд аз ҷанги тӯлоние ки гузашта буд, қудратро артиши Корея ба уҳда гирифт, албатта бо роҳбарии Пак Ҷон Ҳи. Соли 1962 интихоботи президент дар Корея доир гашт ва дар он Пак Ҷон Ҳи номи президентиро гирифт. Ӯ дар рӯйхати на кам аз диктатур, балки ӯ бо политика машҳур буд. Фарқияти ӯ бо дигар президентҳо ин буд, ки як барномаи иқтисодие ташкил намуд, ки бо ин барнома иқтисоди Кореяро баланд бардошт ва аз ҳамин сабаб асосгузори иқтисоди Корея ӯро меноманд ва мардумаш ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда, яъне ба ягон пастию баландӣ нигоҳ накарда, то ба ҳол аз Пак Ҷон Ҳи миннатдоранд, ки иқтисодашонро то ба ин дараҷа расон. Пак Ҷон Ҳи то соли 1979 дар сари қудрат буд. Шояд аз ҳамин хотир баъд аз 53 сол дар интихоботи 11-умин президентӣ духтари ӯ Пак Кын Ҳеро интихоб карданд, вале духтараш боварии мардумро ба худ дароварда натавонист. Дар муддати кӯтоҳ истеъфо рафт. Баъдан дар бораи ин ҳарф мезанам дар барномаҳои оянда. Азбаски қобилияти харидорӣ дар дохили давлат ночиз буд, онҳо маҷбур шуданд барои рушд ба содирот дароянд. Баъд аз ҷанг, аз сабабе ки байни Корея ва Япония хуб набуд, аммо президенташ Пак Ҷон Ҳи кӯшиш кард, ки муносибаташро бо Япония хуб кунад. Ин ҳам аз барои рушди иқтисоди давлаташ буд. Ӯ нақша кашид, ки дар рушди иқтисодаш системаи бонкӣ ролбозӣ мекунад. Аз ҳамин сабаб тамоми системаи бонкҳо таҳти назораташ гирифта шуд. Ҳукумати Корея ба рушди саноат шурӯъ кард. Аммо барои замин кофӣ набуд, ки аксарияти кишварҳо кӯҳҳо ишғол мекунанд. Аз ин рӯ сокинони деҳа ба таври оммавӣ ба шаҳрҳо кӯч бастанд ва барои кор кардан дар заводҳои матоъ шурӯъ карданд. Матоъ бароварданд, аз он бозичаҳо духтанд, мӯйҳои сунъӣ тайёр карданд. Хуллас меҳнат карданд. Дар як моҳ як маротиба истироҳат мекарданд ва рӯзона 10 соат кор мекарданд, ки ин бо забон осон аст. То соли 1966 каме қомати худро рост карданд ва 2 миллиард доллар фоида оварданд, ки ин оғозаш буд. Дар байн бисёр корхонаҳояшон аз ҷиҳати буҳрони иқтисодӣ каме дар замин фаромаданд, яъне кризис шуд. Дар баъзе корхонаҳо LG, Samsung дигару дигар. Вале Пак Ҷон Ҳи умеди онҳоро нашикаста, ба онҳо имтиёзҳои пулӣ, грантҳо дод. Таваҷҷӯҳашонро ба кор, завқашонро ба кор зиёд кард, ки ноумед нашаванду боз ба пеш ҳаракат кунанд. Дар дигар кишварҳои хориҷӣ чунин сарвари ғамхор нест, ки корхонаҳояшро дастгирӣ кунанд ва аз иқтисоди буҳронӣ бароранд корхонаҳояшонро. Лек Пак Ҷон Ҳи тавонист барои пешрафти иқтисодӣ
яъне экономикаи давлаташ ҳама коро кард, ки имрӯз ном ба номи ӯст ва ӯро шоҳи иқтисоди Корея низ номгӯӣ мекунанд. Ҳукумат вазъи умумии иқтисодашро хеле ҷиддӣ назорат мекард. ҳар он маблағе ки беҳуда сарф мешуд ба ҷавобгарӣ кашида мешуд. ҳар 5 сол пас маълумот медоданд ки дар байни 5 сол чӣ қадар маблағ сарф шуду, чӣ қадар маблағ ба фоидаи давлат даромад. дар 5 солаи сеюм ба коркарди нефт, электроника ва киштсозӣ шурӯъ карданд. дар чунин вазъияти вазнин кишвараш маориф ва илмро рушд дод, ки барои ин чӣ қадар маблағи зиёд сарф шуд. онҳо таваккал карданд ва барои хондан ҳамаро аз хурд то бузург ҷалб карданд. бо мурури замон маърифат ва даромади аҳолӣ афзоиш ёфтан гирифт. Пак Чон Ҳе режими озодиро ба шаҳрвандонаш ҷорӣ кард, ки ин низ ба кишвараш ва мардумаш фоидаҳои зиёд овард. соли 1971 дар охири муҳлати дуюмаш бо шарофати тарафдоронаш ва парлумон ӯ тавонист боз аз райпурсӣ гузарад ва ба даври сеюм низ даромад, яъне бори сеюм низ президент интихоб гардид. ӯ кӯшиш мекард ки тағйиротҳои хуб дар кишвараш ҷорӣ кунад, ки барои беҳбудии давлаташ бошад. ҳамин тавр ӯ то соли 1979 сарвари давлати Кореяи Ҷанубӣ буд ва экономикаи кишварашро то ба ин дараҷаи олӣ расонид. имрӯз мардумаш на гурусна ҳастанду на хаста. давлат чунон пеш рафтааст, ки маблағҳое ки ба даромади давлат меояд аз зиёд буданашон ҳар гуна озмунҳо мекунанд. барои хориҷиён барои забону фарҳанги худро муаррифӣ кардан дар ҷаҳон ба хориҷиён ҳар гуна озмунҳои ҷолиб ҷорӣ мекунанд ва бо барномаҳои гуногун ба таври ройгон омада дар Корея бо стипендияҳои баланд забону фарҳанги худашонро омӯзонданд. ин гуна барномаҳоро таҳия мекунанд. ин аз пешравии давлаташ хабар медиҳад. ҳоло дар Корея тамоми чизе ки хоҳӣ пайдо карда метавонӣ. нест он чизе ки ношуданӣ бошад. то ба дараҷаи пеш рафтанд, ки ногуфта нест. имрӯзҳо технологияш дар ҷаҳон ҷой гирифтааст. соҳаи тибаш чунон пеш рафтааст, ки аз тамоми давлатҳои хориҷӣ омада инҷо табобат мегиранд. ҷарроҳии пластикӣ мекунанд, ки ин ҳам як пешравии давлат аст. онҳое ки орзуу ҳавас ба ин давлат дошта бошанд, бигузор орзуҳоятон амалӣ гардаду ба ин давлати афсонавӣ оед ва орзуҳои худро амалӣ гардонед. албатта забонро каме омӯхта оед ва барроҳат инҷо сайру гашт саёҳат кунед. забонро метавонед аз канали Lifestyle in Korea омӯзед. пеш аз даромадану омӯхтан обуна шуданро фаромӯш накунед. ба онҳое ки дарсу барномаҳо писанд аст, комментария ва лайки худро дареғ надоред. бо ҳамин барномаи имрӯзаро ҳусни анҷом мебахшем. то барномаҳои оянда худоҳофиз. ёробун то маннаё анён.